Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин реванш байни сеюм рақами рейтинг Магомед Анкалаев бо рекорди 17-1 ва ҳафтум рақами рейтинг Ҷонни Уокер бо рекорди 21-7 рӯзи 13 январ дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо бошад наворо оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи вазни ним вазнини UFC Ҷамал Хил оиди муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Алекс Перейра ва Иҷи Прохаска гузашта буд фикрашро баён кард. ба назари ман муҳорибаро каме барвақттар манъ карданд. дар муҳорибаҳои унвонӣ ба чемпион бояд ки имконият барои худ барқароркунӣ диҳӣ. Иҷи чемпион буд ва ӯ сазовори имконияти ҳал кардани ин мушкилиҳоро дошт. дар ҳама ҳолат ягон тай аз онҳо дар сатҳи ман нест. онҳо дар сатҳи малакаҳои ман нестанд ва ман ин чизро исбот мекунам вақте ки бармегардум, гуфтааст Хил. хотиррасон мекунем ки Ҷамал Хил осеб гирифт ва худаш камарбанди вазни ним вазнинро озод кард. акнун баъди бозгашт ӯ бояд ки барои камарбанд муҳориба гузаронад, аммо ҳозирашда маълум нест ки ӯ кай бармегардад. чемпиони вазни ним миёна UFC Леон Эдвардс бо чемпиони вазни миёна ҷангидан мехоҳад. биёин суханҳои Эдвардсро гӯш мекунем. ба ман муҳориба барои камарбанди вазни миёна шавқовар аст. ҳам бо Стрикланд ва ҳам бо Дюплеси муҳорибаи хеле хуб мешавад. ман худам ҷисман ҷангвари калонум ва ман албатта ки ҳадаф дорам ки аввалин чемпион дар ду вазн аз Британия шавам. худи ҳозир дар дивизиони ман рақибони шавқовар қариб ки нест. барои ҳамин дар турнири UFC 300 барои камарбанди вазни миёна ҷангидан беҳтарин мешуд. иштироки ман дар ин турнир чорабинии хеле калон мешавад, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки Леон Эдвардс муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 зидди довталаб Колби Ковингтон мегузаронад. дӯстон, шахсан худи ман бо суханҳои Леон розӣ нестам, чунки дар вазни ним миёна ду ҷангвари хеле хатарнок аст, Шавқат Раҳмонов ва Иен Гери, ва ҳар дуи ин ҷангварон рекорди бебох доранд. Шавқат рекорди 17-0 дорад, а Гери бошад рекорди 13-0. яке аз варзигарони маъруфи тоҷик Муҳаммад Наимов гуфт ки шартномаи ӯ бо UFC чӣ гуна аст ва муҳорибаи навбатии худро кай гузаронидан мехоҳад. UFC шартнома барои 4 муҳориба медиҳад ва ман боз 2 муҳорибаи дигар аз рӯи шартнома дорам ва фикр мекунам ки ба наздикӣ онҳо шартномаи нав пешниҳод мекунанд. муҳорибаи навбатии худро охирҳои моҳи феврал ё ин ки аввалҳои моҳи март пеш аз моҳи рамазон худо хоста бошад гузаронидан мехоҳам. ҳозир дар Тоҷикистон якум марҳилаи зборҳои тамринии худро гузаронида истодам. ман тамринҳои худро нишон дода намехоҳам ки дар куҷо ва чӣ гуна тамрин карда истодам, аммо ман тамрин карда истодам. мураббии ман аз Доғистон омада бо ман зиндагӣ карда истодааст ва мо якҷоя тамрин карда истодаем, гуфтааст Наимов. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов дар UFC аллакай 2 муҳориба гузаронида дар ҳар дуаш ғалаба ба даст овардааст ва одатан UFC баъди 2 ғалаба ба ҷангвар шартномаи нав пешниҳод мекунанд. умедвор мешавем ки ба Муҳаммад низ шартномаи нав бо шароитҳои хуб пешниҳод мекунанд. дӯстон, шумо муҳорибаи навбати Муҳаммад Наимовро зидди кӣ дидан мехостен? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то бо уздид хонободу сарбаланд бошен.